ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастем. хабари нохуш дар бораи худи ман иншоаллоҳу раҳмон ман кӯтоҳ карда мефаҳмонам. ҳамватанони азиз, шояд ин охирон навори ман бошад. хабар ҳамин ки раҳмонов қасд дорад маро ба тоҷикистон барад. аз ҳама мардуми шарифи тоҷик хоҳиш мекунам ки дар ҳаққи ман дуогӯ бошем. ман на аз бурдани раҳмонов метарсам, на аз байн бурдани раҳмонов метарсам, на аз рабудани раҳмонов метарсам. ман танҳо аз аллоҳи якаву ягона метарсам, баъд аз як чизи дигар метарсам. ҳамватанони азиз, ман аз он метарсам ки баъди манро бурдан ё рабудан ё қатл кардан ё аз байн бурдан ё боздошт карда бурда паси панҷара кардан, ҳоли ин мардуми ман бадтари бадтар мешавад. сари ин мардуми ман хамтари хамтар мешавад. ман аз ана ҳамин метарсам ки ин мардум сараш тамоман хам шуд аз дастаи як нохалаф ба ном эмомалӣ раҳмонови муғули нотоҷики қотили миллати тоҷик. ман аз ана ҳамин метарсам ки боз сари миллати ман пасттар ва хамтар мешавад. аз ҳаматон хоҳиш мекунам, ҳамватанони азиз, бедор шаветон, аз ҳаққу ҳалолатон талаб кунедон. ман валлоҳи биллоҳи таллоҳи на аз раҳмонов метарсам, на аз ғамнияти хоини қотили тоҷиккушӣ метарсам. ман танҳо тарсам аз аллоҳи якаву ягона аст ва аз ин мардум ҳаст ки тарси ман ин мардум баъди овози муҳаммад тағоев хомӯш шудан ҳолашон аз ин бадтар мешавад. ба ҳамин хотир дуогӯ боштон. хело хабарои нохуш расид ба ман. афсӯс ки ман вай гапҳоро гуфтан наметавонам, барои он ки куллан маън аст. аз мардуми шарифи тоҷик хоҳиши ман ҳамин ки бедор шаветон. ба ҳамин хотир хомӯшии шумо аз байн рафтани шумо аст, мардуми шарифи тоҷик. ман алҳамдулиллоҳ, миннат нашавад, 10 сол шуд гуфтаму ман умед дорам ки ин мардум фардо баъди сари моро бо номи нек ёд мекунад. ана ҳамин барои мо кифоя аст. иншоаллоҳ раҳмон бо дасти боло мо ба назди парвардигори хеш бармегардем. ва аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки ҳамватанони азиз, шумо бояд ҳушёр шавед, шумо бояд натарсен. вақт аз оне ки мана мебаранд, мана қатл мекунанд ё медузданд, шумо ҳаргиз ва ҳаргиз роҳ афтода набошед. ҳамватанони азиз, агар рафтам, ҳазорон беҳтар аз ман боз меояд. бале беҳтар зи ман ояд, вале ман боз намеоям. ба ҳамин хотир ман ҳеҷ гоҳ роҳ афтода нестам. ин роҳе ки ман интихоб кардам роҳи ҳақ аст. дар ин роҳ ман чӣ қадар пастию баландиҳоро дидам. ҳамватанони азиз, ба ҳамин хотир ҳеҷ гоҳ роҳ афтода набоштам. иншоаллоҳ раҳмон, ман умед дорам ки ин золим, ин қотили миллати тоҷик ба ҳадафҳои нопокаш намерасад. вале хабарҳое ки ба ман расид, ман афсӯс инҷа гуфтан наметавонам. ба ҳамин хотир аз ҳаматон мардуми шарифи тоҷик хоҳиш мекунам ки дар ҳаққи ман дуогӯ боштон. мана бурданам, шумо ғамгин нашаветон, шумо ҳаргиз ва ҳаргиз роҳ афтода нашаветон. иншоаллоҳу раҳмон
аллоҳ бо ман ҳаст. вақт аз оне ки аллоҳ бо ман ҳаст, ин тӯдаи авбош аз дасташон ҳеҷ чиз намебиёяд. агар маро бурдан ҳам ба қатори ҳамон ҳазорҳо тоҷике ки бегуноҳ бурда паси панҷара карданд, манам ранги ҳамонҳо. ҳамватани азиз, ба ҳамин хотир ғамгин набошон. ба ҳамин хотир ҳамеша нотарс бошен, ҷасуру ғаюр бошен. аз ин тӯдаи авбоши тоҷиккуш ҳаргиз ва ҳаргиз натарсон. ҳамватани азиз, агар ин навори охирони ман бошад, ман бо ҳаматон худоҳофизӣ мекунам. аллоҳ ҳамаи мардуми шарифи тоҷикро ҳифз кунад ва бедор кунад, аз ҳаққу ҳалолашон талаб кунанд. ассалому алайкум ва раҳматуллоh.